ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷеннои ман Шаҳром. Имрӯз 18 июни соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 176 сомонӣ ва 50 дирам бо қурби интиқоли маблағ 177 сомонӣ. ва имрӯз пешкаши шумо 16 та хонаҳои фурӯширо мекунем аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешаванд ва дар имзонабормон пешкаштон мегардад духонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 75 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ, духонага бо ремонт бо нархи 230 000 сомонӣ ва боз якта дигар духонага бо ремонт бо нархи 150 000 сомонӣ ки ҳарду ин духонага дар шаҳри Душанбе қарор доранд ва дигар хонаҳои хуб, хонаҳои дастрас. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатся кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед, бар рақамҳои барои реклама дар WhatsApp биёед ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хели хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳоти Тангаӣ. нархаш ҳамагӣ 140 000 сомонӣ мебошад, боз савдо мешавад. документош 100% аст, 6 сотиқ замин, об ва барқ ҳаст, раҳи мошин то даруни ҳавлия ҳаст. дӯстони азиз, 4 дар хона байнда коридор, фундаменташ пад коттедж тайёр кардагӣ, боз 2 дар хонаи дигар времянка бо ҳоҷатхона ҳаст. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе чун ҳар вақта муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, болои Сарчинур, 8.5 сотиқ замин, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни ва ошхона ҳаст. 2 дар хона дорад, дарахтош мевадиҳанда мебошад. дӯстони азиз, нархаш 170 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. ва дӯстони гиромӣ, хотиррасо мекунем ки заборош маҳкамаи дарвозаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, рӯпарӯи театри ҷавонон, яъне молодёжный театр. ду хонага ба се хонага табдил додагиянд бо масоҳати 72 метри квадратӣ. масоҳаташ хуб аст дӯстони азиз. дар сеюм ошонаи бинои советӣ, ошонашам хуб мебошад. худи бино аз 12 ошона иборат аст ва нархаш бошад 650 000 сомонӣ. хона ҳам таъмир дорад, таъмираш хуб аст ва ҳам бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 650 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, кӯчаи Аҳмади Дуниш, иборат аз 5 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона, 2 коридор ва ошхона. нархаш 200 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки саршавишон 98 574 мебошанд. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, боз ҳам ҳамоми замонавӣ ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Карамова, 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. ҳоҷатхона дар дарунаш мебошад. дӯстони гиромӣ, ва нархи ҳавлӣ 250 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед, таъмир дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0801 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% мебошанд. ва боз хотиррасо мекунем ки соҳиби ҳамин ҳавлӣ навори ҳамин ҳавлия доранд. дӯстони азиз, барои ҳамин метавонед ба ҳазур WhatsApp шонда нависен, шумода видеоша рӯй мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 9 километр аз канечкаи троллейбус 1 километр раҳ мебошад то хоная. 6 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад, об ва барқ ҳаст. нархаш 300 000 сомонӣ. дӯстони азиз, ва чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ таъмир дорад. дӯстони азиз, даруни хонаҳо таъмир доранд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Боғпарвар, болои парки Симурғ ба ҷойгир аст. 6 сотиқ замин мебошад. фундаменти 3 дар хона дорад ки масоҳаташон 82.5 метри квадратӣ мебошанд. боз времянка ҳастак 12.5 ба 3. свет ҳаст, об ба наздикӣ мешавад. нархи ҳавлӣ ҳамагӣ 125 000 сомонӣ, боз савдо мешавад.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom.tj муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Спитамен дӯстони азиз, номи пештараш Нов мебошад, дар вилояти Суғ ҷойгир аст, наздики шаҳри Хуҷанд. Духонага бо масоҳати 50-60 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона чӣ хеле ки мебинед таъмир надорад, коробка мебошад, лекин балкон ҳаст дӯстони азиз. Рӯ парӯ стоматология дар ҷойгир аст ва нархаш бошад $20,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. Рақамҳои Тоҷикистон ин рақамҳои дастӣ мебошанд, вале рақамҳои Россия ин рақамҳои WhatsApp аст дӯстони азиз. Марҳамат, аз номи канали Dom.tj муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ҷойгир аст. Духонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 11-умо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошона иборат мебошад. хона таъмир дорад ва бо чизу чорааш савдо мешавад. бино техпаспорт дорад, об ва барқ, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100%. нархаш $335,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5385 мебошанд WhatsApp доранд. дӯстони азиз, аз шаҳри Душанбе боз дутаи дигар духонага пешниҳод мекунем, ки нархи якташ $230,000 сомонӣ ва дигариш $150,000 сомонӣ мебошад ва ҳар дуи ин хона таъмир доранд. дӯстони азиз, ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. духонага бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастройка. хона ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Ҳисор ва нархаш бошад $400,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ $75,000 сомонӣ. духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи Ёвон назди Химзавод. об ва барқ дорад ва нархаш бошад $75,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, иваз ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ. масоҳат барои духонага дар ҳақиқат кам аст. дар дуюмо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад, ҷойгир аст дар автоцентр назди таксиҳои Кулобда, пушти сеюм дарвозаи бозори Корвон. хона таъмир дорад ва нархаш бошад ҳамагӣ $230,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Корхонтепа. духонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир бигем надорад дӯстони азиз, ҷойгир аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Бохтар, пеши масҷидда. ҳоҷатхона ва ҳамомаш алоҳида мебошанд ва як хубии дига дорад, ки дута балкон дорад дӯстони азиз. нархаш $225,000 сомонӣ савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. духонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 6-умо шонаи бинои навастройка. хона таъмир надорад, коробка мебошад ва ҷойгир аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Бохтар, пеши Гаида дӯстони азиз, наздики кохи Лохутӣ. балкон дорад. худи бино аз 8 ошона иборат мебошад ва соҳибаш мегӯяд, ки бино лифт дорад ва стандарт духонага аст, яъне документа духонага омадагиай. нархи хона $217,000 сомонӣ савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 9-умо шонаи бинои навастройка. хона ҷойгир аст дар 9 километр каничкаи маршруткаи 15 дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якумо шонаи бинои навастройка мебошад. полуподвал хеле майдача трезача дорад.
нархи хона ҳамагӣ 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Срочна фурӯшие. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага ба се хонага табдил додагианд бо масоҳати ҳамагӣ 36 метри квадратӣ. ин масоҳат барои ду хонага кам мебошад, барои се хонага ба фикрам тим болия камай. ҷойгир аз ардоми баҳор, гулистон, таъмир дорад аристон, мебел ва дигарашам ҳаст. дӯстони азиз, бронирований двер мебошад ва трезош пластикиян. нархи хона 235 000 сомонӣ савдо дорад. ва ба ҳамин аввормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. ҳатман ба каналмон обуна шавед ва ба ёру рафиқотон канали моро тавсия диҳед, то ки сафи подписчикои мо зиёдтар шавад. дӯстони азиз, то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.